салом, ба ҳама дар ин видео ай кашлоки IRTM дар кашлоки Payeer пул мегузаронем. Силка барои кашлокҳо дар поёни видео мешавад. Дар кашлоки Payeer дар баланси ман 137 рубла 10 копейкай. Мо меоем кашлоки IRMT-ра мекушоем. Дар кашлоки IRMT дар баланси ман 234 USDT. дар бозиҳо ман дар кашлоки IRMT пул мегузарондум. Ина айбозии Scratch Card пул гузарондагим, айбозии AFK Rewards пул гузарондагим ва ҳамин пулҳоро ҳозир ина дар баланси ман $2.34 USDT шидагия метавонем пуломона бигирем. барои пуломона гирифтан Wizrowa интихоб мекунем. дар ҷои бошад Skip-а интихоб мекунем. Add New Payments-а интихоб мекунем ва инҷа метавонем пуломона дар банкҳо бигирем, дар кашлокҳо бигирем, крипто кашлокҳодам бигирем ва e-Wallet ҳам кашлокҳо ҳастай. GIF кард ва мобилни телефон пуломона метавонем бигирем. ман e-Wallet кашлока интихоб мекунам ва инҷа чанд намуди кашлокҳоро нишон додиса поёнтар меоем. кашлоки Payeer-ра меовем дар инҷа ва шумо метавонед дар кадом кашлоки шумода маҳқулай пулотона бигиред. дар кашлоки Payeer боша минимал каш $2.30 ва кашлоки Payeer-ра мекушоем. IMZ аккаунт холдерра интихоб мекунем ва дар инҷа менависем чанд қадар пуле ки кор кардагием. ман 2.30 USDT менависам. поёнаш дабоша Continue-ра интихоб мекунем. Add New Configuration-а интихоб мекунем. дар инҷа бошад номона менависем, фарқ надорад ягон ном менависем ва адреси кашлокмона менависем. ман ина Леон нависам, просто хеле ном нависам. кашлоки Payeer-ра мекушоем. аз тарафи дасти чап угли боло рақами кашлокмона копироват мекунем. бо меоем кашлоки IRMT-да. дар инҷа бошад рақами кашлоки Payeer-мона менависем. як бори дигар Configure-ра интихоб мекунем. Continue-ра интихоб мекунем. ва ин ҳозир ман 2.30 USDT мегузаронам. дар баланси ман 2.25 USDT комиссияш хати мегузарад. 5 USDT комиссия дорад. Submit-а интихоб мекунем. загрузкаша ждат мекунем ки буд шавад ва инҷа нависагия ки баъди 2 соат пул дар баланси шумо мегузарад. аммо пул тезтар мегузарад. ҳамин 1 дақиқа 2 дақиқада мегузарад. ва ина тамом пул дар баланси мо гузаштаг. ин омада сообщение омад. сообщениеро мекушоем. поёнтар меоем. дар инҷа мебинем ки 2.25 USDT дар баланси ма гузаштаг. кашлоки Payeer-ра интихоб мекунем. мекушоем кашлоки Payeer-ра дар баланси ма 137 рубла 10 копейка. ин омада сообщение омад ки 2.25 USDT дар кашлоки Payeer-ри шумо гузаштаг. як бори дигар бо сообщениеро мекушоем. ва ина $2.25 дар баланси ма гузаштаг. USDT ва доллар на ҳардуш курсошон як хелай. баланса интихоб мекунем. як бор кашлокмона обновид мекунем ва ина баланси ма 137 рубла 10 копейк буд ва 328 рубла 27 копейк шид. пул дар баланси мо гузаштаг. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. то видеоҳои дигар.